салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. пушти рақобатҳои шадиди ҷоми ҷаҳонии футбол, трансфер ё худ гузариши аҷиби як футболбози 16-солаи бразилӣ ба дастаи Реал пинҳон монд. Реал Мадрид Эндрик гуфтани як бачаро аз дастаи Палмейраси Бразилия харидорӣ кард. Ин ҳамун бачаест ки чандин нафарон ӯро мегаситораи оянда ном мебаранд. Эндрик моҳи июли соли 2024 ба дастаи шоҳона меояд. Ба ӯ 35 миллион евро ва 25 миллиони дигар бонус хоҳанд дод. Ки аст ин бача, ки Реал аллакай 1.5 сол пеш харид ва барои ӯ 35 миллион медиҳад? ҳозир шинос мешавем. рӯзи 19 январи соли 2022 дар марҳилаи якчорниҳоии Копини ё худ чемпионати ҷавонони Сан-Паулу дастаҳои Палмейрас ва Оэсте бо ҳам вохӯрӣ анҷом доданд. пеш аз оғози бозӣ аллакай скаутҳои Барселона, Арсенал, Ливерпул, Манчестер Сити, Саутҳемптон, Аякс ва Бенфика дар минбари майдон мушоҳида шуданд ва барои дарёфти истеъдоди ҷавон бозиро то охир тамошо карданд. диққати ҳамаи онҳоро Эндрики 15-сола ҷалб кардааст. ӯ аз ҳарифон ва рафиқони худ бо фосилаи аз 4 то 5 сол хурд буд, вале ба ин нигоҳ накарда то бозӣ бо Оэсте аллакай 4 гол зада буд, ки дар Копини ҳатто Неймар чунин фаъолияташро оғоз накарда буд. дар ин бозӣ он коре ки Эндрик кард, ягон скаути аврупоӣ интизор набуд. дар дақиқаи 16 ӯ тӯбро аз хати дарвоза бо худ гирифт ва бо услуби ба истилои русӣ бисиклет зарбаро рост дохили дарвоза кард, ки аврупоиҳо аз ҷой бархоста каф куфтанд. Гарри Линекер, ки аллакай аз истеъдоди ӯ бохабар буд, дарҳол ҳамин голро ба твиттераш ворид сохту навишт, ки ҳамин хел мумкин аст магар? боз ҳамон Эндрики 15-сола, шояд ки мо акнун таваллуди як легендаи ояндаро мушоҳида дорем. аслан яке аз тарғибгарони асосии Эндрик ин падараш Дуглас Соуза мебошад, ки бозиҳо ва голҳои писарашро ҳамеша дар саҳифаи YouTube ворид мекард ва ҳамин тавр овозааш то дастаҳои бузурги аврупоӣ омад. то финали ҳамин мусобиқа ин бозингар ҷамъу 6 гол зад ва ҳатто дар финали мусобиқа муқобили дастаи Сантос ба задани гол даст ёфт. ҳамин тавр ӯро арзишмандтарин футболбози рақобатҳои мазкур унвон доданд. дар 169 бозие ки бо пираҳани Палмейрас барпо кардааст, дар умум 165 гол задааст, ки ин омори хеле аҷибе барои як бачаи 16-сола мебошад. дар мавриди идеалдорӣ ё мухлисикунӣ нисбати як бозингари машҳур, иштиҳои Эндрик муқобили мухлисони Месси аст. ӯ садҳо бор иқрор шудааст, ки ӯ мухлиси сарсупурдаи Криштиану Роналду мебошад. ҳатто гуфта буд, ки Роналду пеши дарвозаҳо хеле оромона рафтор мекунад. ман бояд инро аз ӯ омӯзам. доим пеш аз бозиҳо ман дар бораи Роналду ва Роналдои бразилӣ фикр мекунам. кӯшиш мекунам, ки бо онҳо пайравӣ намоям. вақте бозӣ барои дастаи мо мушкил мешавад, ман рафиқони худро хоҳиш мекунам, ки дар назди дарвоза ба ман пас диҳанд. худро мисли Криштиану эҳсос мекунам ва эҳсосам намудам, ки чунин рӯҳия дар дохили ман вуҷуд дорад. ман ҳама вақт мехоҳам, ки гол занам, гуфтааст Эндрик. ин одати Реал аст, ки ҳар вақте як бозингари нофаҳморо аз ким кадом як қишлоқҳои пойлучони Бразилия пайдо карда меорад. масалан, ки бовар дошт, ки ҳамин Винисиус кадом рӯзе шӯхӣ карда гӯем одам мешавад. баъзан як амали шахс боиси харобшавии кулли зиндагиаш мешавад. Эмилиано Мартинес, дарвозабони мунтахаби Аргентина ва дастаи Астон Вилла, новобаста аз оне ки дар марҳилаи пеналтизании финали ҷоми ҷаҳон беҳтарин бозиро нишон дод, вале як амали ғайриқаноатбахшаш баъди финал, ки ҳамагон бо чашми сар дидем, ҳамакнун бар зарараш кор мекунад. Унай Эмери, сармураббии дастаи Астон Вилла, аз раҳбарияти бошгоҳ хоҳиш кардааст, ки Эмилиано Мартинесро аз даста ҷавоб диҳанд. ба иттилои Футбол Инсайдер, нофаҳмӣ миёни Эмери ва Мартинес ҳанӯз дар дастаи Арсенал пайдо шуда буд. хулас, асоси шикояти Унай Эмери нисбати ҳамон амали Мартинес дар финали ҷоми ҷаҳон мебошад. аз ин хотир хоҳиш кардааст, ки ӯро аз даста ҷавоб диҳанд ва ба ҷои ӯ дарвозабони мунтахаби Марокаш Ёсин Буноро ба даста биёранд. зери ин хабар як нафар шаҳр навиштааст, ки ба Унай Эмери бигӯед, ки ин феълан беҳтарин дарвозабони дунё аст. нафари дигар ҷавоб гардонидааст, ки беҳтарин дарвозабоне, ки аз 4 фурсати Фаронса дар финал 3 тоаш гол шуда буд. Муҳаммад Салоҳ як қадами устувори дигар ба сӯи қуллаҳои баланд гузошт. ӯ феълан бо 172 гол дар мавқеи ҳафтуми рӯйхати нишонзанҳои бошгоҳи Ливерпул қарор дорад, ки то ин дам он ҷо футболбози дастон Кенни Далглиш қарор дошт.
шумораи голҳои Далглишам дар ин рӯйхат 172 адад аст, аммо шумораи бозиҳои баргузоршуда хеле тафовути калон дорад. Масалан, Далглиш барои 172 гол 515 бозӣ гузаронидааст ва Салоҳ бошад 277 маротиба рӯи майдон омадааст. Сегонаи рӯйхати бомбардирҳои таърихи бошгоҳ чунин аст: дар ҷои аввал Иян Раш бо 346 гол, мавқеи дуюм Роҷер Хант 285 гол, сеюм Гардон Хоҷсон 241 гол, чорум Билли Лидел 186 гол, панҷум Стивен Ҷерард 186 гол, шашум Робби Фаулер 183 гол ва Далглишу Салоҳ бо 172 голӣ мавқеи сеюмро ишғол карданд. Салоҳ ҳарчанд дар ҷоми ҷаҳонии футбол иштирок накард, вале бо дастаи Ливерпул ба муваффақиятҳои зиёде ноил гардидааст. Барзами пурқувват шудани чемпионати Англия баъди омадани Эрлинг Ҳоланд ва Дарвин Нунес ҳамону Мисрӣ ба шикастани рекордҳо идома медиҳад. То охири мавсим бовар дорам ки ӯ дар чоргонаи аввали рӯйхати мазкур қарор мегирад. Агар ба шарте гол занад, ин Ливерпулро ба фикрам имсол на Салоҳ кӯмак карда метавонад, на Юрген Клоп. Ньюкасл аз Ливерпул пеш аст. Арсеналу Сити дарди ба хайр. Манчестер Юнайтед ба ҳамин ба қавле лохиш аз Ливерпул пеш аст. ҳамин Роналду ба фикрам ба Ювентус бармегардад. гап сари як ишораи саҳифаи расмии Ювентус дар Твиттер меравад ки дирӯз голи Роналдуро ки бо пираҳани дастаи Туринӣ ба дарвозаи Аталанта зада буд, ин саҳифа як бори дигар гузошт ва ин барои мухлисон муаммо шуд. маълум нест ки саҳифаи Ювентус ба кадом хотир ин голро ба саҳифа ворид кард, вале мухлисон дар ин маврид андешаҳои гуногун доранд. аз шарҳҳошон маълум аст ки онҳо баргашти Роналдуро хеле зиёд мехоҳанд. онҳо навиштаанд ки илтимос Роналдуро биёред то дар дастаи Ювентус карьераи худро ҷанбаст намояд. сатҳи чунин бозингарон ба ин арзанда аст. нафари дигар навиштааст ки ин ҳамон бозие аст ки Алегри Роналдуро ба майдон надаровард ва мо дар ҳақиқат бой дода будем. боз шаҳри дигар чунин аст ки Ювентус ин наворо ба он хотир гузошт ки легенда моҳи январ ба даста бармегардад. хулоса андешаҳо зиёд аст, вале чизе ҳоло дақиқ нест. шумо бовар доред ки Роналду ба Ювентус бармегардад ё гуфтаниед ки аз Ювентус баргаштанда ҳамин бекориаш хуб аст? дӯстони азиз, як эълонро ба самъатон мерасонам. як нафар аз Англия як футболкаи оригинали Манчестер Юнайтедро ки дар он автографи Криштиану Роналду, Рой Кин ва Мартин Дубравка аст ба фурӯш гузоштааст. онҳое ки таваҷҷӯҳ доранд ба рақамҳои WhatsApp ки дар поёни видео мондаам даромада нависанд. дар ин баробар як шарфи дигар аз Ливерпул аст ки дар инаш автографҳои легендаҳои Ливерпул Хави Алонсо, Ежи Дудек, Сандер Вестерфелд, Глен Ҷонсон, Мартин Шкиртел, Макси Родригес, Робби Кин, Флоренс Синема Пангол, Дарон Флетчер, Майкл Карик, Яп Стам ва Раймонд Вандергау мебошад. ҳар касе хоҳиш дорад марҳамат рақамҳо дар поёни навор аст, муроҷиат кунед. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.